ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинои арзони ки аз 7000 сомон сар мешаванд. хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем. ба видеонавораи мо лайк гузорем ва дар комментаре нависем ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор мо мошинои гуфтагитона дар видеои оянда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира чизе ки барои реклама дорем барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ва ватсапи муроҷиат кунем. мо дар видеои оянда реклама мемонем. хоб курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 155 сомонӣ. аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имконият дошта бошем видеонавори моро дар имо ватсаптон поделиса кунем. хеле кори хуб мешид. мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунем. ай нархҳои мошинои арзони мо бо хабар шавем. рафтем. якум мошини фурӯшӣ. хоб якум мошини фурӯшӣ аст дӯстон. Land Rover соли барояш бошад 1998 солаки судишвораш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 4.6 литр, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин 4 та балон, 4 та диска, хоб 4 дар электропакет, кондиционер, кожани салон ҳамаш 100% ки срочно фурӯхта мешавад. бартони азиз, раднои краска ҳамин хел сафеда. хоб айни ҳол қарор дорад дар шаҳри хуҷанд фурӯхта мешавад бо нархи 6000 сомонӣ ки боз савдо ва муомила мешавад. гуфтагари соҳибшон марҳамат кадомтон агар ҳамхел Land Rover дар кор бошад 1998 сол шуда метавонем ки дигар маълумотои пуррашро гирем. рақамошон дар поёни видео занг занем. мегзарем ба дими мошини фурӯшӣ. хоб дими мошини фурӯшӣ ҳастай бардорон ваз 2114 ҳастай ки молодёж ниҳай соли барояшош 2004 солаки судишвориш бензин газ кор мекунад. объем мотораш 1.6 литр, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин 4 та дискаи нав, 4 та балон, тонировка, ҳуҷҷат ягон чӣ гуфтагӣ нест. мошин пӯшидагӣ надорад, фақат молодёжи кардагӣ ҳамаҷош 100%. салон тоза ки срочно сом дар кора мега мефурӯшем. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб фурӯхта мешавад бо нархи 17000 сомонӣ ки боз савдо ва муомилаам мекунем. гуфтагари соҳибшон. хоб марҳамат кадомтон агар харидор бошед рақамошон дар поёни видео дигар маълумотои пурра аз худашон. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. хоб сеюм мошини фурӯшӣ навбатӣ аст бардорон Opel Zafira ки соли барояшош 2002 солаки ки судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 1.6 литр, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад мега соҳибшон. свети радной серебилисте, 4 та балони нав, 4 та диска, 4 дар электропакет, гази евро 4, ҳуҷҷатош 11 моҳи дига дорад. аз мошин 100% мега бе ягон камбудӣ алишам мешавад ба мошинои Avensus гуфтагия ки караван шуда ки мошинои Avensus ҳамин хел маълумот додаги ҳастанд. хоб айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 46000 сомонӣ ки боз савдо ва алиш ба ҳамхали мошини гуфтагимон алиш мекардианд. хоб рақамошон дар поёни видео ҳаста, метавонанд дигар маълумотои пурраша занг зада худтон гирен. чорум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс бардорни азиз полни худ объем никардагӣ соли барояшош бошад 1996 солаки ки судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 1.8 литр, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. 4 та диска, 4 та балони нав, моторша мега нав вагони. объеми задагӣ мега соҳибшон 4 дараш электропакета ки мошин 100% дар ҳолати кория. хоб айни ҳол қарор дорад дар пойтахт дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 34000 сомонӣ ки боз савдо ва муомила мешавад. свети радноиш ҳамин хел сафеда. салон тоза ҳамаш 100% фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. хоб рақамошон дар поёни видео аст дӯстон азиз. мошин дар Душанбе метавонед ки дигар маълумотро занг зада худтон пурсед. марҳамат. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. хоб панҷум мошини фурӯшӣ навбати мо дӯстон аст Opel Vectra аст ки соли барояшош бошад 1993 солаки ки судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 1.8 литр, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техники мегӯянд ки ҳолатш миёна не ки 100% мошин мега ҳуҷҷат дорад. мошин бе ягон камбуда, мотор ҳам 100% ягон расход надорад. балонош 80%. хоб мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 13500 сомонӣ ки боз савдо мешавад. нархи ахиронаш 12000 мега дигар арзон намешавад. ахираш 12000 кадоме ки мегирад биёд мошина пепина 12000 ахир гуфтага. марҳамат рақамошон аст ки метавонед хай дигар маълумоташа гирем.
мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. хоб шашум мошини фурӯшии навбатӣ аст. дӯстони азиз, мошини мусофиркаша, яъне ки хундаи старек соли бароишуш 2000 мусолае ки судишвориш дизеле, абиё мотор 2 литре, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техника, мегӯяд салон тоза, 4 диска, 4 балони миёна, нашод хаддавои ҳуҷҷат ягон маълумот неста бардон аз худашон мегирем. мошинаи соза гуфтага тамом маълумот додага ҳастанд. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри хуҷанд фурӯхта мешавад бо нархи 21 000 сомонӣ ки боз савдо ва муомилаам дорад. гуфтага намедонам ба чӣ хотир арзона бардорон. қай кадомтон агар дар кор бошад ягон маълумотш фаҳмо набошад, ин рақамҳошон дар поини видео дигар маълумотша занг зада хитон гирен. лайкотона монӣ ва ба шумо чӣ мошине ки дар кора дар комментари нависед, мо албатта пешкаштон мекунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. хоб ҳафтум мошини фурӯшӣ аст. бардор як таи дига Opel Zafira аст ки соли бароишаш бошад 1999 сола ки судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, авио моторш 1.6 литр, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техника гуфтага соҳибшон, 4 дискаҳои нав, 4 балони 80%. мошин дар ҳолати техника гуфтага дига маълумот нест. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Конибодон фурӯхта мешавад бо нархи 36500 сомонӣ ки боз савдо мешавад. гуфтага яъне муомилаи хуб дорад. кадоми занг мезанам мега бо сита нагӯя, гуфтага савдо мекунем, гуфтага не ки сита намешавад. марҳамат, қай кадомтон агар ягон маълумотш агар хостем фаҳмидан ки савдо карданӣ бошен, фақат мерен адрес мепресонем, мисол рафта мошина ай пеш савдо мекунен. марҳамат. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ. хоб ҳаштум мошини фурӯшӣ бардоран аст. Toyota Mark II аст ки чӣ хеле шумо хоҳиш карда буданд ки арзонрош монем. соли бароишаш 1996 солае ки судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, авио моторош 2 литре, коробкаш автоматаи мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон садошон аз тун дар кора, ба ҳамин хотир мефурӯша. мега 4 балони миёна, 4 диска, свети раннои сафед, электропакет ҳамаш ҳастае. хоб мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 16500 сомонӣ ки боз камтар дигам арзу ва муомила мекунем гуфтага. хоб марҳамат, рақамҳошон дар поини видео метавонед ки занг зада ва нархи навои худтона гап занед ё ки арзон кардан мошина ай пеш бинен гирен. бардони азиз, шумо агарам хали мошинои фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира хони реклама кардан, дар номеро имойл ва ватсап мо роя кунед, мо дар видеои оянда реклама мемонем. наҳум мошини фурӯшӣ. хоб наҳум мошини фурӯшӣ бардоран аст. ваз 2107 ҳаста ки чӣ хеле шумо хоҳиш мекарден. соли бароишаш 2008 солае ки судишвориш бензини холияи мошин газ надорад, авио моторош 1.7 литр мега соҳибшон, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад, 4 балони қариб ки нав, 4 дискаҳои худаш, ҳуҷҷатош бучида, мега ки салон тоза, мошина фақат мегири ҳай мекунӣ свети радной сафед. хоб мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ, яъне ки Калхозобод тарафи Қурған боло мешавад. мошин дар ҳамҷо айни ҳол қарор дорад фурӯхта мешавад бо нархи 15000 сомонӣ ки бо савдо ва муомилаи хуб мекунем. гуфтага аз пеш бо телефон савдо намешавад. хоб кадомтон агар харидори аниқ бошед, рақамҳошон дар поини видео аст ки метавонед муроҷиат карда ба маълумотои бештарша гирен аз худашон. хоҳиш мекунам ки лайкотон намонед ва чӣ мошине ки ба шумо дар кора нависед, албатта пешкаш мекунем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. хоб даҳум мошини фурӯшӣ аст. бардорон ваз 2010 аст ки маладиёжни соли бароишаш 2000 солае ки судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, авио моторш 1.6 литр, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон, фақат якта кам буда, камтар ҳами скоросташ мега мепартояд, мега кадомиш дуюмша якумша кам мепартояд, мега ҳамин қадр кор дорад ки хайхтон соз мекунад мега соҳибшон. хоб мошин айни ҳол қарор дорад дар Душанбе дар пойтахт фурӯхта мешавад бо нархи 7000 сомонӣ ки боз камтар дигам муомила мекунем. гуфтага ҳамон расходаша пулша минус мекунанд. хоб марҳамат, бардорӣ ки ҳам хали мошинои ваз 2110 арзон пурсида буданд, нашмула варианти хуб агар ки харидор бошен, дар номерошон занг занед, бештар маълумот шагиред ва мошина рафта бинед ва харед. марҳамат. ёздаҳум мошини фурӯшии навбатӣ. хоб 11 мошини фурӯшӣ аст. бардорон BMW Series аст ки соли бароишаш 1996 солае ки судишвориш бензини холия, авио моторш 1.8 литр, коробкаш механика ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина гуфтага ки дар ҳамин мисол даронои чида, масалан қишлоқ ҷое ки местен қариб 9-10 литр расход дорад ва масалан раҳи роста 7-8 литр мехӯрад. гуфтага яъне ки
кам масраф мекунад. Мошина ҳуҷҷатош ҳаста дӯстони азиз, мошин бе ягон камбудия дига ҳамаҷош 100% ки люкуш ҳамаш ҳастае ки мисол балонош диска писка ҳамаш қоидавӣ ки сирошна сундар кора мега. Айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи яъне ки шаҳри Норак фурӯхта мешавад бо нархи 16000 сомонӣ ки боз савдо ва муомила мекунем гуфтага дӯстони азиз. Чӣ хеле шумо хоҳиш кардам ки ҳам хеле BMW-ҳои сеша арзонша састани созша монем. Рақамошон аста метавонед занг занед дига маълумотҳои пурраша аз худашон гиред. Марҳамат. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. خب 12 ماشین فروشی نوبتی هست دوستان از گروزوای تنگین اگه چه خیلیش مو در کامنت را سراغ کردن که گم خیلی گروزوای تنگین گفتن اینا پیشکش شما کردن که با ما پیشنهاد شید. خب سال برایش تنگین بورکاش 2008 سالی که سودشورش بنزینی خالیه میگه صاحب کنه که گاز ندارد بنزینی خالی коробка механика мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мегӯяд мошин ки мошин кам гаштага бори вазбина ҳуҷ кардагӣ нест. мегӯянд ки мошин соза ҳамаҷош 100% бе ягон камбуда фақат мегирен кор мекунед. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 26000 сомонӣ ки боз савдо ва муомила мекунем. гуфтага кадоми харидори аниқа биёд мошинаи пеш бинад бо савдо мекунем. марҳамат рақамошон аст дига маълумотша гирем дӯстони азиз. ин буд 12 мошини фурӯши мо. агар шумо ҳам дошта бошед ройган реклама мекунем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.